نمی социал ледай нами авая ҳами ссылка қати медроен нами вайда иҷода нишон мете ҳама статистикаи ами корбари YouTube, Instagram, so кадом канали шумо да махбулай аминҷа медроен мебинем. Мисол бисёр савол метем ки и чанд сум кор мекуна, вай чанд сум кор мекуна. Масалан ина ози агар аминҷа дроем ссилкаша да комментария мемону кадом метавон дар кора метроем. Бина инҷа меброя масалан аналитик да ми шумо да чӣ интересная масалан YouTube мисол ягон канал интересная аст Twitter, Facebook, Instagram мо масалан YouTube-а вибрать мекунем. А вақте ки YouTube вибрать кардем готово. Ой мишкаи моқа неудобная. YouTube масалан медроем не мисол иҷода таҷмама менависем и готово мекунем. Меброрам хали канал мисол ҳаст мегӯям хали канал и поёнаш чӣ лишни биромадай намедонам. ана масалан ҳамаи ҳамҷода аста категорияи канал S+. Мисол чанда подписчик дорад, чанда просмотр дорад. Просто ини мо ба забони англисӣ ҷа биромадай дар телефони ма ҳамаша ба русӣ нишон метиҳад. Я моҳа просмотрш чанд қай, мисол умуман просмотрш чанд қай. Дар у боло боша хай 236 видео дорад, 1734 подписчик. Странаш Deutsch Германия. Дата регистрацияш 3 декабри соли 2016. Дар ходаш анаи поёнда нишон метиҳад ай 27 евро я то 436 евро. Ҷои мо евро хати нишон метиҳад. А у тарафта ай 327 евро то 5200 евро и доходи солонаш камкам дурӯға мегада. Боз ягон канали дигара мебинем. бо амиҷа медроем мисол и номи навистагимона удалид мекунем. чӣ канал бибурем? Масалан ман бисёртар канали Екатерина Сайбел тамошо мекунам. И Қазоқистонай фақат влог снимат мекунам. бисёриё тамошо мекунам ҳамин канала. якта занака дута бача дора, ята майдача, ята калвун. Боз медроем мебинем. Готовара менчихем. Ина канали Екатерина бромадак. Нигоҳ кунем. Ин канали Екатерина категорияш Б беҳтарай S+ да. Бо Б минус мешава, Б плюс мешава, просто Б холе. Подписчикош аймона 1,100,000 я моҳа доходаш ай 2600 евро сар мешавад то 41300 евро. маънош ки ай 2000 евро и кам шуда намегирад ай амо 2000 стабилни димоаш аст. мешава мо ки 6000 мегира, мешава 10000, 20000, не ки 2000 кам намегира. солонаш 31000 евро сар мешавад то 495000 евро. Қирғизистон, Қазоқистон ай чараха гуфтум тона канал шай соли 2012 сар кардаги видео пардоиша.
шумо мехе агар интерес начаватон на любой канал, аму одама 10 бор мепурсед дар комментария хутондрои намехе ма ссылкаша мемонам дар комментария хутондрои дил хо канале ки мақбулайтона номша фақат ам боло мезане окей мече худаш нишон метиатона каналои тоҷикӣ ма тамошо мекунам блог умед гира ай пеш ма тамошо мекардам мираволи намедонам духтарчаш таваллуд нашуда буд баъд бо дар ёдам расид ки ҳаким кай мактаби сёмка мекардай да ва влог снимат мекардай метавонем гуфта ки якум замное ки дар ютуб хе влог снимат кардагиян умедай пусти худам гап занам хел агар пустам катияне ҳаст одамои дора видеои хеле влог ягон тавсия ягон дар бораи зиндагиш ҳар хеле видео чандта канал кушодагиай вақте ки канал ба филм чанд бор мекушояд ба филм паролоша фаромӯш мекунад ки бо ай нав мекушояд ҳар дафъа видеои нағз дора намедам обуна шавед тамошо кунед баъд бо мо кира бисёртар тамошо мекунем ай арзанда тамошо мекунем ай каналои тоҷикӣ арзандара ҳаматон нағз медонед ин каналам ман нағз мебинам тамошо мекунам аввал ин канал нишон медод видеои тарбиявӣ дар бораи оила як ҷои қатъи ҳамсаршон сабт мекардам баъдтар мо фақат вайда гузашта будам пухту пазда ҳозир бо тамоман тематикаи дигар дорам влог снимат мекунанд умуман дар бораи харид чӣ харид мекунанд умуман интереснитар шудагия да каналшон ман вақт тамошо мекунам иноам қариб 10,000 подписчик доранд баъд бисёртар ай комментариҳо маълумае ки канали арзанда бисёр тамошобин дора барое ки муомилаи мо подписчикош қатъи худаш маълумае да вақти гап мезананд савол ҷавоб мекунанд канали арзанда интерес меяд бисёртар одамода айна бо як тайдига канале ки навкушо шуда шуд я таҷричка ҳозир қариб 1500 подписчик мекуна иам влог снимат мекуна дузандай ҳозир кичикинам либосома гирем пӯшам и духтарак сумкаи мара гирифтайво нав сумка гирифтам сумкама гирифта наметия шарф подними ҳозираш дахай ба фикрам ноябрда канал кушода буд ҳозираш да 76000 просмотр дора 1155 подписчик нишондодои бад нест боз зиёд мо тамошо мекунем канали сабринара видеои нағз дора ира дар бораи мактаб бош ба бисёртар вай мекуна чиз прямой эфир мекуна интересное. Привет, вы на канале Сабрина. И сегодня я вам покажу свой двор. Пошлите. Канале Сабрина дам обуна шаве. Сабрина ба фикрам қадар зиёд дар бораи каналаш наистагӣ неста. Привет, я Сабрина. 27 апрел ҳамин регистратсия кардагия 72000 вай дора просмотр. канали Таҷик фуда бисёр тамошо мекунам рецептҳои нағз дора ям канали Зурай ина бине 3 минута уже маълумай дарав тайёр мешавад ёки 2 минута 50 секунда ждать намекунӣ ранги дига канало ягон каналои русӣ медонам 1 соат дар бораи намедонам сковородка гап мезанам баъди баъди сковородка 1 соат дига дар бораи навъи пиёз дар бораи рӯған ай куҷо харидам сразу нишон метиҳад ки чӣ авқот кун чӣ дар кора тамом. Probier jetzt die Klassiker ohne Zucker.
просмотр дорад канал. 398,000 просмотр дорад. Канали Маска Европейшн иам нав канал шудагӣ 144 нав подписчик дорад. 18 декабр регистрация кардагӣ. Ба фикрам аккаунтша некин ами моҳи ноябр ё октябр ям канал шуда буд 4,000 просмотр дорад. видеошам ҳар хел интересна қати мо кино карда будак. ман ин каналро тамошо мекунам. тарзи тайёр кардани хӯрокҳо ман вайда мондавам савоб чистада. Гарм шидана? Я дуғо мегам. Диден? Ман лайк канал намондем. Мебром нест. ба мара меган шумо лайк намемонед дар каналои мо. Намешавад. Ай аккаунти ма лайк монда. Аввал салат мекунем. ин канал интихобатем. хай фаромарза намегум то на медонеша. бо чанда каналои ин канали ами Екатерина ман бисёртар тамошо мекунам. бо чанда каналои пазандагӣ ҳастай. аввал ман тамошо мекунам. ваём каналои ина рецепти архадиси. иам канали нағзай нав шудагиам ба фикрам каналошона бо янам рецепт ина кошонаи тоҷикон свит ҳол мешавад чи ана иам каналои нағзан ином нав ба фикрам фаъолиятшона сар кардагиян. хай пешравиҳо дида мешавад дар канал. чӣ хеле ки мебинем ози ютуб бисёр бонувони худмонаи Тоҷикистон ки дар ҳар давлатҳо зиндагӣ мекунанд канал кушодастиянд. масалан пазандаҳо маҳсулоти чун метавонанд пешниҳод кунанд ҳавая нишон медиҳанд. дузандаҳо масалан дузандагишона ранги мо бекуркуҷоҳо чихел рӯзшона мегузаронанд. барои ҳамин ҳамада як мавзӯъ ҳаста ҳамада идея ҳаста. хушбахтона дар ин ютуби тоҷикӣ уже бонуво бисёр шудастиянд. масалан арзанда пазанда доштем. мавзуна дузанда пайдо шуд. бо масалан чандтаи дига пазандаҳои дигар ки чанд қадар рецепт дига мо метавонем айно ёд гирем истифода барем барои худмон. ва ҳамин чанд қадр бисёр шавад бонуон ҳамқа пешравӣ мешавад. барое ки ютуб ай дига давлатҳоро нигоҳ кунед. 1000 та канали влога, 1000 та канали кӯдакона, намедонам чандта дузандагию дигари дигар. ай мо боша ҳамагӣ агар роз ҳисоб кунем зиёд ҳисоб кунем 20 нафар намебироянд ами заное ки дар ютуб фаъолият кардастиянд. масалан ман худам мумкин ки 10 нафаршам даже нашносам. ами ясета пазандаҳоро мешносам. каналошо ки гуфтам то на арзанда мешносам. ман арзанда қатъи бисёр суҳбат мекунам дар инстаграм. бисёр зани бо маданият бо фарҳангам. мавзуна қатъи ина навчинос шудем. дузанда ана боз Сабрина модари Сабрина қатъи суҳбат мекунем. ва ҳама ҳамин блогерҳои занҳое ки ҳастанд ҳамин ютубда мехоҳанд фаъолият кунанд фаъолият кардастиянд. ман фикр мекунам ки ҳамаш муттаҳиданд. баъзеҳо мегӯянд ки ягон қасди дига канал кушояд шумо мисол намехоҳӣ нороҳат мешавӣ ё дигару дигар. ман фикр намекунам ё арзанда ё Сабрина ё ман ё ки мавзуна ё ки дигараш як одами нав омадан ба майдони ютуб нороҳат шавад набарад мода интерес намешавад. подписчикои азиз ҳама каналҳое ки ҳамин бонуони тоҷико ҳастанд дастгирӣ кунед обуна шавед. ай шумо ягон чи ба фикр намерад шумо чера равно ягон канали дигар тамошо мекунед. амандро омадаи ҳамин дамя лайк монед любой зани тоҷик да подписаться кунед. ҳеҷ гап не. мисол мо масалан ман худам блогер занора ай Қазоқистон тамошо мекунам. ай Москва тамошо мекунам. чо ва ё инои мо тамошо накунанд. мо инои ва ё тамошо мекунем. масалан узбекҳо дар тоҷикӣ интересная ва ём тамошо мекунанд. агар мо ҳамин худмон ё дигармонро дастгирӣ кунем ҳатман дигарро мо дастгирӣ мекунем. не ки агар мо
я дигар нохати даами комментарио ҳақорат шапак ягон намедонам камбуди я дигар нонакомем албатта дигаро мегӯянд ино ҷоизи ягон дастгирӣ нестанд чунки ино ҳатто байни худшон соз гирифта наметавонанд чико ҳамаи видео барои дастгирӣ ҳар як нафар зане ютуб зани тоҷик аста барои ҳамон ҳамаи видеоро снимат кардам мехоҳам ки ҳар якшон аз мо дастгирӣ кунем новобаста ки вай ай кадом минтақай вай ай чӣ кораҳай ёки чизе нест ҳамчунам як тоҷикистонӣ дастгирӣ кунем боноро мумкин ки бо чандта зано дар ютуб фаъолият дошта бошанд ман надонам мумкин номбар накардам агар ки ман ягонташа партофта бошам дар хотирам нарасида боша ёки ҳастанд ки ҳоли мо намедонем шумо метавонед номҳои ҳаваи каналҳои ҳаваиро дар комментария нависен мо ҳатман медорем подписатсия мекунем тамошо мекунем ва кадоми ҳами заное ки мехоҳед ки дар сообщества ма видеотона партом я дар комментария моне ки видеои мара дар сообщества парто ма бе ягон мушкилӣ мепартом ин барои ман ягон мушкилӣ надорад дилхоҳ кадометон хоҳед марҳамат 24 соат сообществои ма дар ихтиёри шумоаст